Абдуҷаббор Раҳмонзодаи 62 соларо ки бо тасмиму изҳоротҳои баҳсбарангезаш машҳур аст, сафири Тоҷикистон дар Узбекистон таъин карданд. Фармон дар ин бора рӯзи 4 май содир шуд. Раҳмонзода дар як суҳбати кӯтоҳ бо радиозодӣ гуфт, ки бо масъулият сиёсати президенти кишварро татбиқ карда ба халқи азизам содиқона хидмат мекунам ва дар таҳкими дӯстии ду халқи бузург саҳми хоксонаи хешро мегузорам. Сафири пешини Тоҷикистон дар Узбекистон Содиқ Имомӣ ҳафтаи гузашта аз мансаб озод ва муовини вазири кори хориҷӣ таъин гардид. Абдуҷаббор Раҳмонзода аз соли 2014 то ин дамёвари раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа буд. Вай аз он пеш дар мансабҳои раиси кумитаи телевизиону радио, вазири маориф ва мудири донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон кор карда, ҳамеша бо тасмимҳои худ дар сархати расонаҳо қарор доштааст. Вай ҳангоми раиси кумитаи телевизион ва радио будан саводи кормандони эҷодиро зери суол бурда, ҳамаро аз як диктанти умумии забони тоҷикӣ гузаронд. Дар вазифаи вазири маориф ҳузури донишҷону мактабиёнро ба дарс бо либоси исломӣ ва нимаӯрёни аврупоӣ манъ карда, истифода аз мошини шахсӣ ва телефонҳои мобилиро мамнӯъ кард. дар ҳоле ки худи Раҳмонзода пайваста аз паст рафтани саводи муассилон ва коста шудани интизоми талабагӣ интиқод кардааст, худи ӯро дар тундлаҳнӣ ва ҳам зиёдаравӣ интиқод мекарданд. Яке аз пурбаҳстарин амалҳое ки дар вазифаи ректори донишгоҳи омӯзгории пойтахт кардааст, ин талаби ҳозир шудани духтарони донишҷӯ бо пошнаи баланд ба дарс ва пешниҳоди ҷорӣ кардани ҷарима барои донишҷӯёни дастгурез буд. рӯзи сешанбе Ҳасан Дӯстзода аз мансаби раиси ноҳияи Нуробод ва Подшоҳон Ҳабибулло аз мансаби раиси ноҳияи Шамсиддин Шоҳин барканор шуданд. Сабаби ин тасмим ба кори дигар гузаштан гуфта шудааст. Айни замон Зафар Гулзода, иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва Дударҷон Ҷобирзода, иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Нуробод таъин гардиданд.